ассалому алайкум тамошобинони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад духтарон. имрӯз ман дута лични кабинети шогирдонро нишон медиҳам. Инҳо потоки охирина хондагӣ курса. Якташон моҳи апреланда хондагӣ, якташон моҳи апреланда хонда каме дертар баъд савдои саргарагӣ. бисёриҳо савол метиҳанд ки аз он ба савдо намешавад, барои чи аз он аз валбрес чӣ фарқияташ ҳаст гуфта. баъд дар видеоҳои оянда насиб иншоалло фарқиятиша барои шумо мефаҳмонам духтарон. ва ҳозир телефон мекунем мин соҳибои лични кабинет ба ва ман як чанда саволо метиҳам. мефаҳмед чӣ хел душвориҳо ва фуромадагӣ, чӣ хел ҷоҳои қиҳиндишай, минусашай, плюсашай прама савол метиҳам, гӯш мекунед. ино аллакай савдошон сексеки нақшуда бурафтаст духтаро. чӣ хеле ки дидосед ман инҷанда санаи вай 8 то 19 июна вот больше полмиллиона заказ шудагӣ 516 рубл ба уже ҳаминова заказ шудагӣ количество тавашон 887 дона вот ана мобайни ки да 16 то 19 ин чанд рӯз ҳисоб мешад? Агар 16 гримагар это будет где-то 13 рӯз ба, да, 13 рӯз ба больше полмиллиона уже да ним миллион заказ шудагӣ. аз ин ним миллион аллакай 314 ҳазораш уже товар закуп шудагӣ, рафтаристагӣ. Ними товар оли в пути пункт видичанда рафта оли покупатель гирифтагишни может дурни инанда какое-то количество возврат шудагӣ. ана вақте ки на саркараки будан нашуд количествои товаршон камтар душворӣ буд. аз ҳамин сабаб заказашон мӯл рейтингашон фуромадагӣ буд. аз ҳамин сабаб кам заказ мешуд. ҳозир ки кун последнее время тез товар мондосиян ҳама складова кластерова заказашон ҳар рӯз бисёр шудост. мана ҳамин 11 агар гирим агар 11 июнда 67 заказ шудагӣ, 83 дона заказ шудагӣ. духтаро мана инҷа нигоҳ кунед, 83 дона товар ба заказ шудагӣ 49137 рубл ба продажа шудагӣ. аз ин 64таша уже клиентова рафта ристагӣ. так боз ан инҷанда 71 заказ шудагӣ, 47 67 71 44 64. имрӯз мана 19 июн 77 заказ шудагӣ. ҳоли бо анча вақт ҳаст то 19 числа тамом шуда наша. аз он баям савдо нақс мешавад духтаро. самое главное желаниятон бошад, ниятатон пок бошад, да? савдо мешавад. ман ино агар хато накунам 3 фарзандашон ҳаст, 3 ба фикрам мобайни 13 рӯз ба ним миллион ба продажа ва буромадан 314 ҳазор уже пул харидорӣ кардагӣ товар. ҳаракат кунед, ҳамаш мешад. ҳозир ман боз як товари лични кабинети навичкаи так мана ана инҷои бендагар вақте ки ино нав сар карданд ҳар рӯз якта заказ мешуд, дута мешад. резки шумо имрӯз кора сар кардид, пага уже сразу савдо намешад. барои савдо буромадан камутун ҳаракат кардан дар кор, боли карточки товартон ки кор карданатон дар кор, SEO оптимизацияша нақс карданатон дар кор, инфографика привлекательна карданатон дар кор. просто так карточки товара пур карда нигоҳ карда шиндам савдо намешад. давоми курс ба духтаро ма ҳамаша меомӯзонам. чӣ хеле ки дидосед якта заказ шудагӣ, дута заказ шудагӣ, якта шудагӣ. мана инҷанда заказ нашудагӣ. анаминҷа ҳозир ман сабабаша мегӯям духтаро. лични кабинетшон ба даромада карточки товаршона проверка кардам. як чандта хатогиҳо буд. аз ҳамин сабаб заказ нашудагӣ. баъд ки ман
даромада абу карточки таваршона гуфтанд мехе заказ нашудос бенид гуфта баъди ки проверка гузаштан 14 манда уже 15 манда чихел ки дидосед рекламаҳо ва қӯш када SEO оптимизатсияҳои туғри када заказ поступка заказ фромдана сар кадаги мана уже 10 дона так 9 дона то 30 дона новичка да вот рейски вот наминҷанда заказашон бромдаги 25 дона имрӯз бо мана 19 чизли 18 дона вот заказ шудаги ана духтаро чихеле ки дидосед ин шогирдҳои последний потока сар кадаги уже шогирдҳои ман анча пеш рафтагӣ даже ман личный кабинети ваҳои проверкиам намекунам иногда просто телефон када ҳолпурсӣ мекунем коро чихе ёгон хе товар дар кор гуфта просто так маслиҳат мекунем а так что сарашанда ҳамашанда душворӣ ҳаст таза миноям вақти сар кадагинда чанд бор гуфтан чӯ савдо намешавад қиҳин боин гуфта вот ки вот заказ ки шуд ҳамин рӯз гап задим настроенишон так хорошо ана духтарои азиз агар шумоям аз он бихонданӣ бошед агар марҳамат номнавис кунидон курси валбрес акун 25 август ба бо сар мешавад духтаро сали шартош дигар хел аст ким ки агар хоҳишманд бошад духтаро агар ip надошта бошед агар марҳамат ip аренда ҳаст толка аз он ба кор када метавонед ip аренда ки валбрес ба якта ip ки якта магазин кушода мешавад тамом аз ҳамин сабаб духтаро аз он баям заказ ҳаст иноям духтаро моҳи апреланда сар кадаги таварашон ана инҷанда тамом шудаги вақте ки таваратон кам ки шуд мехе заказ кам мешуд ана сар мекунад барои ҳамин тавартон тамом нашуда тез тавар монданатон дар кор яъне ино 16 то 19 291 000 ба савдо шудаги 211 000 уже таваршон закуп кадаги тавари нақс ки даромадаги иноям таваршон вазварташ кам барои ҳамин духтарои азиз ҳаракат кардантон дар кор чӣ қадар тавартон мӯл бошад анқа бисёр савдо карда бисёр тез пула кор карда мекардон